Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Рахш Ҷ. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкашно мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. Агар шумо дар чунин мошиниҳои фурӯшӣ хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуд реклама ки дошта бошем маромад рой кунем, мо дар видео оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имрӯза навор ҳастаи Opel Astra J дутаки бо нархҳои арзон, ҳастаи Mercedes-ҳои Benz C-Class H-ка арзон, якта Opel Hatchback, якта Caravan ва ҳастаи Daewoo Matiz ва дигар мошина ҳастаи ки Toyota Corolla Camry бо нархҳои арзон. Обшин бардорум мошинчаҳои тозае ки арзон. Барои навора то охираш тамошо кунем, ба видеои навори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кор дар видео оянда мо ҷудо мекунем, пешкаштон мекунем. Курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 164 сомон ва 50 дирам. Навора сар мекунед, то охираш тамошо кунед, маромад рафтем. Дӯстони азиз, пешаи наворо сар кардан якта компания грузоперевозкиро ба шумо тавсия метиҳам ки зиёда ай 10 сол зиёд аст ки таҷрибаи корӣ доранд. Компания ки пардаро ба шумо тавсия метиҳам ки зиёда аз 10 сол астае ки опити корӣ, таҷрибаи корӣ доранд ки позитсияни бор ба Тоҷикистон мебаранд. Бора аз территорияи Люблино, метро Люблино ва Садовод қабул мекунанд. Территорияи Московский област агар ки бортон бошад, доставка бе пул рафта худашон мегиранд. Агар ки дуртарам бошад, то 200-300 километрам бошад, не ки ваеш бо хайр, агар бортон бисота бошад, рафта худашон мегиранд. Территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ёвон, Абдураҳмони Ҷомӣ, Қурған оварда мерасонанд. Вақти бора оварда расонда, шумо дар занг мезанад, бортонро омада мегирен. бениҳоят вариантҳои хуб пешниҳод карда аст ва одами боварино ки зиёда ай 10 солае ки опити корӣ доранд. Дӯстони азиз, боз мегӯям ки мо ҳар компания тавсия наметиҳем. Таҷрибаи коришон ҳаста, одаме ки опит дора, мақсад одами боварӣ ҳаста, маромад наметавонед ки дар рақамошон занг занед. сета рақам ҳаста ки ҳар се рақамошон кор мекунанд ва рақаму ахирагишда 56да ҳам имо, ҳам WhatsApp доранд. Прамой ҳамин шофёркати прамой ҳамин худашон кати занг занед, ягон посредники надорад. Компания ки парда худашон позитсияни мебардоранд, худашон гап мезананд. Ай номи канали мо гап занем, мо ба шумо арзон ва скидка мекунам, маромад ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшӣ имрӯза ҳастаи баъдро Mercedes-Benz C-Class ҳастае ки сечка светои намхали шоколадне ки девона свет. Нархшам бениҳоят арзон аст. соли барои 6-1994 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Объем мотор 1.8 литраи коробка механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатҳо 6 моҳи дига сурок дорад. дута баллони ақиб мегад нав астае, дута баллони пешаш средния бадро, ду баллон обшим нав, ду баллонш средния. Мошин ходовой кардагӣ, пусидагӣ, задагӣ, сарапина умуман надорад. дута электропакет, 4 диска ва 4та баллонои чӣ хеле гуфтум, дута нав, дута средния. Бадрон мошин мегад нахадо, не ки камтар расход дора, як то 3000 сомон ки 3.5 то 4000 ҳам хеле расход дора. Агар ки хоҳем кунем бо мошинча зур меша. Мошинча Mercedes классика бадрон ки объёмни кардагӣ аст, девонача мошинча мегири фақат газ метиҳӣ. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Файзобод ва фурӯхта мешавад бо нархи 25000 сомонӣ ки бо арзонтара мешавад. камтар расход дора. пеша ки аввал хулоса кунем ба занг занем. ин ҳамин рақамош аст, рақамҳои Россия позитсияни кор мекунад ва дар рақамҳои Россия WhatsApp ҳам пайваст дорад. маромад кадом то ки мехаред дигар маълумотои пурра ва аниша аз ҳамин рақамҳо гирифт сечкаи арзон ин хел нархда дигар намеёбед. аз шумо хоҳиш шумо ҳамин ки ҳамин меҳнатҳои моро қадр кунед, лайкҳоро аз занем фаромӯш накунед ва агар имкон бошад ҳамин силкаи навори моро ки ҷойда метавонед падисаш кунед, хела кори хуб мешавед. ва чӣ реклама ки дошта бошад рой кунед, мо як рекламачаи чотка карда мепардоем. мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастаи бадрон дар кузофи Caravan соли барои 6-1998 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор 1.616 EKT, коробка механика, ҳолати мошин бадрон беҳтарин аст. мошинча тозака, ягон камбудӣ надорад. дар дарош мегад 4та ручной бадро, хайзадагӣ пуштагӣ умуман надорад. баллон мегад дута 90%, дута дига ахибош 80%. обшим баллон нав аст, яъне ки баллон расход намекунед. салонш тозак аст, магнитофон ба хобчихолаи пачка, радной краска. мошинча нахадо. ҳамин краскаш баъзе ҷош камтари хеле безештага, не ки ҳамин пули расходи краскаш ҳам мега метиҳем.
яъне ки мошинича мега нахатвай хеле бисёр кори вазмин кардаги нестай мошинича обшим нахатвай айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлоба фурӯхта мешавад бо нархи 35,000 сомонӣ ки бо арзонтара мешавад. барои ҳамин мисол русуми краскаш мегзарем расходи краскаша мегзарем. моторш бениҳоят тоза аст бадрон мошин дар Кӯлоб 35 тай арзон мешавад. ин ҳамин рақамҳои Тоҷикистон ва Вавилон ҳастанд ки позитсияни кор мекунанд. аз ҳамин рақамҳо метавонед ки бештар маълумотҳои пурраша гиред. дӯстони азиз, кадом марка ки мошине ки шумо мехаред агар ба шумо ки лозим бошад дар таги видеои мо нависед ки ҳамхел мошин мехарен, мо дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. танҳо дар таги видео дар WhatsApp не. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. як тайга аст бадро Opel Astra F аст ки дар кузови хечебек светои вишнови светои олучагӣ. соли барои 1993 аст ки сайстанаш бадро ҳанги солҳои 94-95 бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор 1.6 литри простои коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатҳои мошин мега то 20 сентябр срок дорад. 4 дискаҳои молодежни, 4 та баллонаи пачка, салон тоза, раднои краска, мошинича нахатбай, хелае ки дасти як одамда гаштеса. Opel Astra F, хэтчбек 93 солае ки сайсениш беҳад зурай. баъдро мошиничара бениҳоят нархи арзон гузарад ки просто мошинои ҳамин Opel-ои солҳои навша мехара. агар ягон солҳои мисол 97-98 боша, агар нархҳои 40,000 ам хали болои ҳамин хэтчбек додам мисол алиш мекунад. агар ки фақат бо хэтчбек агар кадоми ҳамин мошина мегирад нархиш 20,000 сомонӣ аст бадрон бо арзонтара мешавад. 19,000 дам метия хай бо муомила мекунад мега 20 мега арзонтар ва муомилаи хубам дорад. мошин бадрон дар шаҳри Панҷакенда қарор дорад. якум рақамош аст рақамҳои Мегафон Тоҷикистон кор мекунад ва дуюм рақамошу номери Россия аст. ин ашам кор мекунад. дар номери Россияшон WhatsApp-ам пайваст дорам. мега мошина биёбин арзон савдо мекунем. агар ягон хэтчбекои соз боша болоиш пулуда хэтчбекои солҳои навкати алиш мекунад. мошин мега надай марамат тамос гирем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla D аст бадрон светои асфални соли барои 6 2008 солае ки сӯзишаш бензини холияе. объём мотор 1.6 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин кондитсионер, электропакет, раднои краска, баллон нав, обшим намедонам дискаи баллона ёки диска ёки калпака ай худаш радноя ва краскаш тозака, салон тозака, мошин бадр обшим тоза мега соҳибаш ҳамин хел гуфтиям. ҳар чизе ки ба диданай ҳуҷҷат ба баён нестай мошин маълума ки тозае. хоб мошинчара мега нархш 85 та мега кадоме ки мегира арзон мешавад савдо мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат да бадрон айни ҳол дар Ваҳдат мошине ки тозаак 2008 сол бо арзона мешавад. ин рақамош аст рақамҳои Мегафон кадоме ки мехарем марамат мошина айдаст натиҳед. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон мошиное ки Opel Vectra A соли барои 6 1992 аст ки бензин ҳам газ ҳардуш кор мекунад. мотор 1.6 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин чихолҳои нав, салон тоза, мошин хай 4 диска, баллон ҳолати корӣ. хай бадрон дигар маълумотҳои пурра мега тариқи телефон. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҷергатолда ва фурӯхта мешавад бо нархи 12,000 сомонӣ ки бо арзонтара мешавад. яъне савдо ва муомилаи хубаш танҳо дар назди капоти мошин. рақамошон Мегафон. марамат занг занед. дӯстони азиз, шумо дам агарам хай рекламаҳои мошино, хонаҳо, замино, квартира, ягон маҳсул, ягон дигар намуди реклама, чӣ намуди реклама боша марамат пешкаш кунем, мо маслиҳат мекунем фурӯшта ёки ягон хел рекламара мегузорем. ва фақат хоҳиш ки ҳамин лайк казанед фаромӯш накунед, навора подписаш кунед. шашум мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Opel Astra J аст ки дар кузови караван бадрон азиз бояд дигар ранге маса ваш ахида ва ҳам арзонтар аст бадрон дута Astra J аст ки нархошон арзона ихи нарх редки меғалтам. Opel Astra J дар кузови караван универсал соли барои 6 1998 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор 1.6 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотори мошин беҳтарин мегад простой. мошин раднои краска ҳуҷҷатош мегад то 05 2023 мега бадрон яъне ки як 7 моҳи дига ҳуҷҷат дорад.
мошин мега як даст гаштаги аст мошинча мега нахадвай неки бисёр не камтар арзон мекунем нархаш 38 тай бо камтар арзон мешане ки бисёри бад не бардорон хай камтар мумкин то 35 намедон то 36 мумкин тиантона мошин айни ҳол дар шаҳри хуҷанди бӯстонӣ 38 тай камтар муомила мешавад танҳо мегӯяд мошина мега омада аз пеш бинед арзон мекунем 4 дискаи раднои рамашка 4 миллиони 80 фоида салон тоза раднои краска мошинча хай нахадвай хай дар навор бо диққат тамошо кунем гӯш кунем баъд рақамошро тиселай ва метавонем ки занг занем мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ мошинои дайво матиз аст бадро ки дар комментира бисёр хоҳиш кардани светои золотисти дайво матиз соли бароишаш 1999 судичваш бензини холӣ мотор экономни прасто 1 литр коробка механика сайстани мошин мега нахадвай моторуш мега 100% баллон мегад пачка аккумулятори нав газ бензини кор мекунад яъне ки бадро узри зиёд фақат бензини холӣ газа мегад вообще задагӣ нестай калтар хато гуфта тоқа бензини холӣ газа омадагӣ нестай пӯсидагӣ надорад чихолои нав дуруни салон тозакай оинаҳош яъне ки электропакет дорад центра замок пулткати кор мекунад мошинча нахадвай нархаш мега 15500 сомония бо камтар маслиҳат дорад яъне ки камтар савдо мешавад бисёр не баъдро чӣ маълумоте ки мо метиҳем маълумотша мо ай соҳибшон гирифтага ҳастем мақсад ин маълумотро аз соҳибшон худашон гуфтага ҳастем 15500 сомония нархаш аз соҳибаш монд ва камтар мега муомила мекунем бисёри бад не мошин айни ҳол дар шаҳри бухтарай рақамошон мегафона кор мекунем марамат тамос гирем мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ бояд тайга баъдро чӣ хеле гуфтем ки дар мобайни видео ки Opel Astra J Caravan бояд тайга аст баъдро сайстаниҳои соз инам хеле свет Opel Astra J универсал соли бароишаш 1998 бензин газ кор мекунад мотор 1.6 литр коробка механика сайстани мошин мегад нахадвай 4 дискаҳои рамашка аз худаш раднои краска салон тоза мошинча мега нахадвай бештар маълумотша мегад тариқи телефон метиҳем нархи мошина мега 37 мега бо арзон меша бадрон ҳамин солҳои 98 ҳам хали сайстаниҳо ками кам 45-40 тай лекин баъзе одамода мисол сум дар коробаша арзонтар метиҳанд мошин дар шаҳри Кулоба айниҳол нархша мега 37 мега маълумотҳои бештар тариқи телефон ва камтар муомила бо мекунанд ина рақамошро аста мегафон кор мекунанд ба кадоме то ки лозим аст занг занем хоб то видеои оянда худо нигаҳбон